Россия кор мекунанд. Аммо касо хоҳиш карданд, ки ба шумо якта навориам хеле видеое барои ғарибачаҳо пешниҳод кунед. Парвардигор дар номи ҳазрати авлиё кушоиш кор дар сафи ҷумҳурмардӣ нигаҳ. Салавот бар Муҳаммад, Аллоҳ акбар. Хоб. Сарш кун. Марҳамат. Хоҷа, бигӯ, ки ману манам, ёрада манам, ҷоната манам, ошиқи шайдоят манам, тир манам, камонад манам, давлати пирармонад манам. Хоҷа, бигӯ, ки ману манам, ёрада манам, ҷоната манам, ошиқи шайдоят манам, тир манам, камонад манам, давлати пирармонад манам. Хоҷа, бигӯ, ки ману манам, аждаҳор кобраҷонам, сарвазири НВД манам, ёрада манам, ҷонада манам, ошиқи шайдояд манам, тир манам, камонад манам, давлати пирармонад манам. Хоҷа, бигӯ, ки ману манам, штари бадмаст, давлати пирармонад манам, ёрада манам, ҷонада манам, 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 зорада манам, хоқии қун, тангии қун, давлати пирармонад. Хоб, таға Алим, нисбати ҳамин ҷавонмардое, ки дар ғарибӣ ёзи кор кардаистанд, чӣ гуфтанӣ, таға? Гуфтанем, ки Парвардигор дар сафи ҷумҳурмардӣ нигаҳ дора, солиму ғолим бо маслиҳати якдигар бошен. Салавот бар Муҳаммад, Аллоҳу акбар.